Ассалому алайкум дӯстони азиз, умедвор ҳастам ки хуб ҳастед. Дар имрӯза видео се функсияи нави WhatsApp, яъне се секрети WhatsApp-ро мегӯям ки бисёр секретҳои муҳим аст. Барои чӣ ман боз видеоҳои WhatsApp-ро гирифтам? Чун нигоҳ кардам ки мардум ҳамин чизро зиёд тамошо мекунанд, зиёд мехоҳанд ки аз функсияи нави WhatsApp огаҳ бошанд. Барои ҳамин вақте функсияи нав баромад, хостам ки инро ҳам барои шумо гуфта гузарам. Агар шумо мехоҳед ки аз функсияи нави WhatsApp ояндаам огаҳ бошед, ҳатман видеоро лайк монед ва ёро дӯстони худ фиристед ва мо видеоро оғоз мекунем. Пас аз як тавсеяи кӯтоҳ. Дӯстон, якчанд телефонҳои XR корпусаш 14 Pro овардем ки чӣ хеле мебинед телефон бениҳоят зебо аст, дар даст удобна меистад. Инчунин якчанд намуд планшетҳо овардем ки нархи ин планшет 7990 рубл меистад. Нархи айфонро дар ин ҷо намегӯям, чун аз ҳисоби курс поёну боло мешавад. Беҳтараш аз оператор бипурсед. Биёед вақти зиёди шуморо намегирам, ссилкаи телеграм группаро дар описанӣ ва комментария мемонам. Беҳтараш ҳамон ҷо дароед нархҳои телефон, планшетҳоро аз ҳамон ҷо бинед. Хуб, дар WhatsApp як функсияи нав баромад ки агар мехоҳед расм ва видеоҳоро бо качествои хуб равон кунед, шумо файлро интихоб кунед, аз боло инҷоро пахш карда, качестворо баланд монда равон кунед ки файл бо качествои хуб ба он тараф меравад. Функсияи дигар бошад, дар ҷое ки голос мекунед, он ҷоро як бор пахш мекунед, ба ҷои микрофон видео пайдо мешавад. Дар ин ҷо шумо пахш карда то 1 минут видео мекунед. Бартарии ин видео ҳамин аст ки видео качествои хуб, мегабайти кам ва зуд меравад. Агар шумо ҳам видео равон карданӣ бошед, мегабайти зиёд ва интернети зиёдро талаб мекунад. Касоне ки интернетро бо мегабайт мехӯранд, барои онҳо бениҳоят ин функсия хуб аст. Функсияи дигари WhatsApp бошад, ҳамаи мо дар бисёр группаву гурӯҳҳо ҳастем ки дар баъзеаш бисёр картинкаҳо меояд. Вақте мо галерея медароем, он ҷо медарем ки бисёр картинкаҳои ҳархела ба мо лозим нест. Барои ин ба ҳамон группа дароед, аз ин ҷо видимост медиаро хомӯш кунед ки баъди ин расмҳо автоматики дар галереяи шумо намегузарад. Хуб, фикр мекунам ки аз ин секретҳои WhatsApp барои худ чизҳои даркориятонро гирифтед. Худованд таъмини шуморо нигаҳбон бошад. То видеоҳои оянда, хайр.